салом тамошобинони азиз ва ҳаводорони шабакаи баҳористон, чӣ гуна ки дирӯз ба шумо иттилоъ дода будем, шуруъ аз 7 то 17 декабри соли ҷорӣ даври ҷамъбастии озмуни ҷумҳуриявии фуруғи субҳи донои китоб аст. Дар муассисаи давлатии китобхонаи миллии Тоҷикистон доир мегардад. имрӯз рӯзи дуюми даври ҷамъбастӣ аст ва иштирокчиён барои баромад намудан дар назди ҳайати якамон дар навбатанд. мо бошем аз рафти баргузории даври ҷамъбастии озмуни ҷумҳуриявии фуруғи субҳи доноӣ дар идомаи барнома ба шумо маълумот медиҳем. шуруъ аз дирӯз дар муассисаи давлатии китобхонаи миллии Тоҷикистон иштирокчиёни озмуни ҷумҳуриявии фуруғи субҳи донои китоб аст. дар назди дуварон дониш, маҳорати суханварӣ ва адабиётҳои аз худ намудаи худро аз рӯи номинатсияҳои гуногун нишон дода, ҳамзамон шоҳиди иштироки дигарон мешаванд. албатта ҳар нафар худро баҳо дода наметавонад. ғолибонро дар фурсати муайян ҳайати ҳакамони таъиншуда муаррифӣ хоҳанд кард. натиҷаи то ин лаҳза аз он башорат медиҳад ки воқеан ҳам давталабони ин озмун бо омодагии хуб, бо омодагии хеле ҷиддӣ ҳозир шудаанд. дирӯз онҳое ки иштирок карданд воқеан ҳам аз худашон дониши хуб, ҷаҳонбинии хеле фароғ ва боз як чизи ҷолибаш сатҳи бисёр баланди забондонии худашонро намоиш дода тавонистанд. бори дигар ёдрас мешавем ки озмуни мазкур дар 5 номинатсия доир гардида, ҳар як номинатсия адабиётҳои худро дорад. номинатсияи аввал ин хондан ва аз ёд кардани осори адибони классики тоҷик. номинатсияи дуюм хондан ва аз ёд кардани осори адибони муосири тоҷик. дигар номинатсия хондан ва аз ёд кардани ашъори бачагона ва афсонаҳои халқи тоҷик. номинатсияи хондан ва аз ёд кардани осори адабиёти ҷаҳон ва номинатсияи шоирӣ аст ки ҳар кадоми он дар ошиёнаҳои бинои китобхонаи миллии Тоҷикистон доир мегарданд. махсусан бояд гуфт номинатсияи хондан ва аз ёд кардани ашъори бачагона ва афсонаҳои халқи тоҷикро аъзои ҳакамон дар ҳайати зерин Муҳриддин Низомӣ, Абдунаби Сатторзода, Мирзо Солиҳов, Шамсиддин Муҳаммадиев, Асрори Раҳмонфар, Мисбоҳиддин Назриқул ва Баҳриддин Мақсудов назорат намуда ба ҳар як иштирокчиёни ин озмун тавсияҳо низ дода мешавад. Самия Абдуғанизода, яке аз иштирокчии хурдсол дар ин номинатсия, пеш аз баромад андешаи худро ба мо чунин иброз дошт. аввалин нафаре ҳастам ки дар рӯзи дуюм баромад мекунам ва кӯшиш мекунам ки ҳамаи саволҳои доваронро ҷавоб диҳам ва се саволро ягон ҷо кардам ва дигар иштирокчиён барор мехоҳам. он саҳни чаман ки аз дами дай гуфти думи гург ё паланг аст, акнун зи баҳори монавӣ табъ пурнақшу нигор ҳамчу жанг аст. бар киштии умр такя кам кун ки нил нишимани наҳанг аст. дар ҳар номинатсия то қисмати якуми рӯзи дуюм то 5 нафарӣ баромад намуда, нафарони дигар аз рӯи навбат ва рӯйхати тартибдодаи масъулин даъват карда мешаванд. аз рӯи номинатсияи хондан ва аз ёд кардани осори адабиёти ҷаҳон иштирокчиёни зиёд ба қайд гирифта шудааст ки шумораи онҳо ба 61 нафар мерасад ва ҳар кадом тавонистанд то қадри имкон ва бо дарёфти адабиётҳои лозима маводҳои заруриро аз худ кунанд. Раъно Насриддинова, сокини шаҳри Панҷакент, аз рӯи ин номинатсия иштирок дорад ва тавонистааст то даври ниҳоӣ расад ва андешаи худро чунин баён намуд.
آزمون فروغ صبح دانایی یک میدان فراخ، یک آزمایش قوی است که هر یک اشتراکچی، هر یک کتابخوان، هر یک کتاب دوست، هر یک انسانی که نابسته از سن و سال در کدام جاهایی که کار نکند ساحه ادبیات را محبت خود می حسابد، یک میدان فراخ و بزرگ است که به او امکانیت نشان دادن استعدادهای خودش را داده است. بسیار باعث خرسندی است که آزمون فروغ صبح دانایی نه تنها آنان را که داننده تمدن جهانی هستند، آنان را که آینده ساز تمدن جهانی، یعنی شاعران را هم در سال دوم به گرد میز مصاحبه و مذاکرات جمع آورده است. آزمون فروغ صبح دانایی یک امکانیت بهترین است برای جوانان، برای آنکه بدانند که بخشش‌های استقلال چه نتیجه داده است. این آزمون برای ما چی داد؟ این آزمون برای ما یک قطار دستاورد و اولا پیش از آن برای ما خود ما برای وسیع نمودن، برای علم از بر کردن، برای خاطرات و تفکر ما را بهره بلند نمودن دانش و اخلاق و معنویات ما خیلی سهم ارزنده میگذارد. дар ҳамаи номинатсияҳо ҳайати ҳакамон бо як масъулияти баланд ва мувофиқи низомномаи тасдиқшуда фаъолиятро ба роҳ монда кӯшиш менамоянд ва саволҳои худ посух гиранд. ёдрас мешавем толорҳои махсус барои дигар иштирокчиёни дар навбат буда омода шудааст ки онҳо метавонанд аз ҳунару маҳорат ва дониши дигарон низ бархурдор шаванд. натиҷаи دیروزه از آن بشارت داد که چند نفری که از ولایت مختار کوهستانی بدخشان، از ولایت سوخت امروز هم جریان دارد اشتراک کردند، واقعا اعضای حکمان را خیلی دلپور کردند و ما قناعتمندی حاصل کردیم که دوره به دوره، چون این سال دوم است، دوره به دوره دایره فراگیری اثرهای میخوانده داوطلبان فراخ شده ایستاده است، زیاد شده ایستاده است و همچنین نظر به سال گذشته طرز مناسبت داوطلبان به جریان کار خود آزمون هم تغییر یافته است و آنها خیلی آزادانه سخن میگویند، آزادانه به سوال اعضایان حکمان جواب میگویند. جایش هست که آنها بحث میکنند. این از آن بشارت می‌دهد که با آمادگی خوب آمده. дар навбати худ ғайр аз онҳое ки ҳамчун иштирокчӣ номнавис шудаанд, хонандагон ва донишҷӯён низ барои тамошо ва баҳравар шудан аз рафти ин озмун ташриф оварда, қисми зиёди онҳо тасмим гирифтанд то соли баъдӣ дар ин озмуни сатҳи ҷумҳуриявӣ фаъолона иштирок намоянд. дар ин озмун на танҳо кӯдакону наврасон, балки калонсолон аз ҷумла омӯзгорон, намояндагони касбу кори гуногун низ иштироки фаъол доранд ва қисме аз онҳо тавонистанд то даври ниҳоӣ роҳ ёбанд. омӯзгори фанни забон ва адабиёти муассисаи таҳсилоти миёнаи умумии рақами 4 шаҳри Леваканд Сумангул Тешаева аз ҷумлаи онҳост. бори аввал аст ки дар ин озмун иштирок дорам. дар шаҳри Леваканд сазовори ҷои аввал гаштам, дар Хатлон бошад ҷои сеюм. алон дар шаҳри Душанбе дар ин озмун иштирок дорем. ман зиёда аз 100 ғазал, 160 рубоӣ, қасида, достон ва дигар асарҳои классиконро аз худ кардам. дар номинатсияи хондан ва азёд кардани осори адибони классик иштирок карданӣ ҳастам. ҳар касе ки дар ин озмун иштирок мекунад, вай мағлуб нест. ҳар чизе ки мо меомӯзем, ин қадар ғазал аст, достон аст, қасида аст, асарҳои Мансури Насрии шоирон аст, барои худамон мегузорем, барои худамон лозим аст, барои насли оянда меомӯзонем. дар охир мо ба ҳамаи иштирокчиён барор орзумандем ва даври ҷанбастии озмуни ҷумҳуриявии фуруғи субҳи доноӣ китоб аст идома дорад ва аз рафти даври ҷанбастии он ҳамкорони мо шуморо дар ҷараён мегузоранд.